Салому алайкум ва раҳматулло, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои говҳои ҷӯшон, биққаи калона, биққачаҳои майда, гусала, ғуноҷин, нархи картошка, пиёз, гулкарам, капуст ва дигар чизҳоро ҳам ҳастак. Бародаро, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед, як дона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед. Нархи тирбам ҳаст, бародаро. Иншоалло, мо баҳри шумо инта беҳтарин наворҳо мекунем. Худо нигаҳбонту бошад. Курси имрӯза дар рӯи экран, бародаро. Ҳамун бародари мара як дастгирӣ кунед. Ссылкаи каналаш дар описание ай ва дар комментария закрепить кардага. Бирои подписаться кунед, дастгириш кунед. Худо нигаҳбонту, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. На, бародаро, ини гови бола савдоши 6700 сомон. Ин нав савдоши 6700 сомон. И майдак чанд, ака? Чорним. Инера 4500 сомонӣ мега. Ханаҷинак 4500 сомон. Бозор ягон нархш кард? 3700, бародаро, бозор кард. Дорагиш нест. Иш яка ира шашним мега. Гови боғиза ира бозор чанд кард? 5600, бародаро, бозор кардагишай, дорагиш нест. Тақрибан чанд моҳа бугиз бошад? Чор, 4 моҳа, бародаро, бугиз. Бародаро, гови ҷӯшой чанд ҳазорш мегӯ, ака? Чанд сум? Шашним, 6500 сомониш мега. Шашнимш мега. 2 моҳа буғизай бу, бародаро. Саҳар бега 2 литри шир дора. Ира бозор чанд кар, ака? Оли чӣ накан? 6500-ш мега, бародаро. Бозори чӣ карди нестанд. Ҷӯшо бо 2 моҳа, 3 моҳа буғиза. Ина, бародаро, ғанаҷини ёш намедонам, ака. Ака, чандш мегӯй? 5200, 5200-ш мегӯяд. Ин бозор ягон нарх кард? 4200, 4300 бозор кайс ҳасташ, бародаро, додагиш нест. 5200 сомонш мегӯяд. Ғанаҷин ёша 4200, 4300, додагиш нест. Яка буғиза ё ира чанд мегӯй? Чандш мегӯ? Ира 9000. Инаи ғанаҷина, бародаро, 9000 сомонӣ мегӯяд. Бозор чанд шикар? Бозор 7000. 9000 биланди бад. Чанд чӣ мегӯяд? Амона бугу ҳамтариё. Не, бозор чанд? Бозор чанд? Мехарам. Чанд, чанд чӣ мегӯяд, ака? Араса пулига мегирам. Чанд чӣ мегӯ? 9000 гуфтесам. Бозор чанд чӣ кард? Бозор 58. Агар неш, 7000-ш бугӯ ин қа. Ёх, мара тора 12 мегӯ. Ҳами қашкесам. Хай, бародаро, ина гапи хича фаҳмиде. Намедонам, шӯхӣ кайсас ё рост мега. Хиту ина фаҳмиде, бародаро. Хай, бу ҳам пула ба асар рӯй кунам. Ина хитом фаҳмиде. Мега, хай, пула рӯй куне, бо арзон мешавад. Ина, бародаро, гови гӯшои ғанаҷинакай. Чандум гусалашай, ака? Сеюм гусалашай? Сеюм гусалашай. 2 литр саҳар, 2 литр бега шир дора, бародаро. 8000 сомониш мега. Ина пистониш 8000 сомон. И бозор чандиш кар, ака? Бозор ягон нархш кард? Бозор да 7000-ш, бародаро, қайсан, додагиш нест. 8000 сомониш мега. Сеюм гусалаша, гусалаш гуноҷинак, бародаро, гусалаша. Чанд литр гуфти шир дорад? 2 литр саҳар, 2 литр бега, ҳа? 2 литр саҳар, 2 литр бега дора шир дорад. Гови ҷӯшой боз гусала надора. Се гусала каргия, 7500-ш мега, 5500-да надодаис аст. Гови ҷӯшой. Номаълум, сира ё боқиз, номаълум, бародаро. 7500-ш мега, да 5500 гуфтаисанаш намети аштаека. Ина, бародарои, бақара 7500 мега. Нав 7200 шикан, додагиш нест. 7500 сомониш мега бақара. Бақай беҳад гузалай. 7200 гуфтайсаниш надодайс ҳасташ. 7500 сомониш мегӯяд. Ин бақара дар бозор 6000 харисам бародаро. 6200 боша мега. 6200 бозӣ кайса. 6000 да надодайс ҳасташ. 6200 сомониш мегӯяд. Бародаро ё ғинаҷинанд 5000 сомонӣ шумида. Ғинаҷина 5000 сомонӣ мега. Бозор чанд чикар ака? 41 4100 4200 4100 4200 кайсанш бародаро дода. Бақар. Бақар. Сомониш мега да 400 4200 надодайс ҳасташ. Ишам он 5000 сомонӣ мега бародаро. Да 4100 4200 ишам надодайс. Ҳардиш аяк ҳастанд. Бародаро. Бابا چند کیلو نجینکا؟ نه پلگیری. آقای یکم داشت اجازه داد. برای چی؟ برای یوتیوب میگن نرخ نوارو بفهم. ё бақачанд ё ғинаҷина? На бародаро, ишам ғинаҷина. Иша чанд? Иша 4, иша 4. Иша 4000 сомонӣ мегӯяд. И бозор чанд чикар ака? Бозор чанд? Бозор ҳеч. Ҳоли чӣ накард? Иша чанд? 4.5. Иша 4.5 мега бародаро. Ғинаҷинаи калони соза иша 4 иша 4.5. 4 4.5 ҳазорш мега бародаро. Бо савдо мешавад, бозори чӣ фарқ нест. Бародарои ғинаҷини майдаҳак 3500 сомониш мега. 3500 сомонӣ. Бобиҷон ира бозор чанд кард? 3100 сом бозор кардаш додагиш не, слишком арзони бадш кард. 3500 сомониш мега. Ғинаҷинаки майдаҳак. Иш бародаро бақаҳай 4000 сомониш мега. Ира бобиҷон бозор чанд кард? 3600 бозор кардаш додагиш нест бародар. Ағои бақачата чанд каи? 5000 мега бародар. Бозор ягон нархш кард? 4000 сомон бозор кайс астиш бародаро додагиш нест. 5000 сомон бақачаи ёшак. Пиёза 120 дирами мега. Пиёз 120 дирам. Намедунам. Аю акама. 120 дирами килои пиёз. Карточкара 3 сомона 70 дирам. Карточка килош 3 сомона 70 дирамаш мегам. Карточкаи калон калон. 3 сомона 70 дирами килош. Ина бародаро килои лаблабон 2.5 сомон. И тирб чандия килош? Тирба килоша 1 сомон мегам. И капсо чандия нака? Ҳа? Донаша? 2 сум, 3 сум. Инаё сеташ 10 сума. Бародаро. Не, не, аями бас ягон нарх. Ина бародаро нархи капсо. И гулкарама чандия? 2.5 килоша. Гулкарама килоша 2.5 сом.